Бардор, ин iPhone 14 Pro Max, iPhone 14 Pro Max, телефон состояние ш зурай, бардор. iPhone 14 Pro Max 256 га, оригинал, тозай, бардор. Яъне кунед, инаш iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro иам, бардоро, оригинал. Ина биен, мақсад, кадомтон ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай, мақсад, айраҳои дур занг мезанед, телефон метем, болош метем. Алишида баро қирған бин, iPhone 14 Pro Max, 15 Pro ина, бародаро. Ина XR корпуси 14, ира би вообще ҳамаш нами яга, ира би ягон чи хид намекунӣ. Нигоҳ кина, iPhone 14 Pro Max, iPhone 15 XR ҳамаш яга. Ина пуштош на, нигоҳ кунӣ, бародаро, ҳамашон соат севгаздагӣ, се камера дора. Ина представь кун, вообще хич намекунӣ, ҳамаш яга. Ина инаш iPhone 15 Pro Max, ера 2000 фурӯхта сабдем, бародаро. Оперативка ҳашта, 1600 кадаги, 1600 сум. Ира би ибо вообще хушрӯ бада, копия люкса. Нигоҳ кунед, хеле ранги оригинал метова. Ина, бародаро, нигоҳ кунед, ина биен, 1600 сум ина оригиналу, бародаро, биен. Инаш бо мақсад Android ай, даринаш 800 сомона. Инаишам зурай, бародаро, 14 Pro Max. Ина гизала гизала, копия люкс, оригинал, любой чи дорем, бародаро, ина биен, марҳама.